ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хом дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, хонаи фурӯшии анъанавии хона аст дӯстон, дар 12 сари роҳ, ноҳияи Шоҳмансур, аэропорт, кӯчаи Суҳроб Шарипов, назди академия дӯстон, ана академия. инҷо мактаб, садик, магазин ҳамаш ҳаст дӯстон. Собиқ Шаумия. ана раи мошин дар роҳи ҳавлӣ ростаки ба дарби чашм медароем дӯстон. ана дарби чашм, дарвозае ки ба навор гирифтем дӯстон. мошинрав 2 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 то ҳоҷатхона, 2 то вана, 80 квадрат. ана ҳамин як ошёна аст дӯстон, 80 квадрат. канализатсия ҳаст, ана канализатсия. ростаки ҷои дедонхона, як чайлови ток. ҳозир ростаки ба ана ҳамин бино медароем дӯстон. хоб медароем аз тарафи дасти рост як хона, гуфтем ки 80 квадрат аст дӯстон. хона ремонт дорад, отопление. якум хона сайро, дигунги хона. ростаки сеюнги хона зимни дӯстон. ростаки меравем, як ванна ва ҳоҷатхона дар ин тараф. термикс ҳам дорад дӯстон. хеле хонаи компактни аст дӯстон. дар ин бино дӯстон як кухня мешавад. биное ки дигар аст. дар ин ҷоаш як ҳоҷатхона ва ванна. гуфтем ки 2 то санузел аст дӯстон, 2 то ванна, 2 то ҳоҷатхона. дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. гуфтем ки роҳ аз ду тараф, мошинрав ва дарбича. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, аэропорт, кӯчаи Суҳроб Шарипов, назди академия, Собиқ Шаумия. замин 2 сотиқ, 3 дар хона, 2 ҳоҷатхона, 2 то ванна, 80 квадрат. канализатсия дорад, ана ҳам канализатсия дӯстон, отопление ҳаст. нархи ин хона $55,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. бо муомила дорад дӯстон.
номерҳо барои тамос 985 31 30 50. дар ана ҳамин номер занг мезанед дӯстон, маълумоти пурраи хонаро медиҳанд соҳиби мулк. дар комментария дӯстон фикру ақидаҳои худатонро нашод барои хона нависед. лайкро фаромӯш накунед, каналро дастгирӣ кунед. Барои реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. хуб, худо нигаҳбонатон дӯстон.